шуруъ аз 1 октябр давати расмии ҷавонон ба сафи артиш оғоз шуд ва дар робита ба ҳамин амалиёти аблава низ дар ҷӯшу хуруш аст. Дақиқан шоми дирӯз ман худам аз ҷониби ашхоси номаълум ба ислоҳ аблава шудам ва имрӯз ба ҷавонон мехоҳам 5 тавсия диҳам ки чӣ гуна дар ҳамин вазъият рафтор кунанд ва ба онҳо зарар нарасад. тавсияи аввал ва аз ҳама муҳим ҳамин аст ки ба тарс ва вохима дода нашаванд. Ташвишу нигарониву шояд нияти гурехтани бояд пеш аз афтидан ба дасти аблава дар зеҳнатон меомад. Аммо вақте ки дар мошин аллака шуморо савор карданд, ором бошед ва дониста бошед ки шуморо ҳатман ҷавоб медиҳанд агар синни шумо ба хизмати ҳарбӣ нарасида бошад ё ин ки шумо хонандаи мактаб ё донишҷӯи донишгоҳ ҳастед. ҳатто агар синни шумо ба хидмати ҳарбӣ расида бошад ва барои шумо хизмат қарз шуда бошад, дар ин ҳолат низ набояд оромиро аз даст дод. Дар ҳар сурат хулосаи ниҳоӣ дар шуъбаи комиссарияти ҳарбӣ бароварда мешавад дар бораи ин ки шумо хидмат мекунед ё не. Тавсияи дигар: кӯшиш кунед ба волидон ва ягон нафари наздикатон занг зада дар бораи ин ҳодиса хабар диҳед. Дар бораи ба куҷо бурдан ва ба куҷо овардани ҳуҷҷатҳоятон ба модаратон ё ягон нафари наздикатон ҳатман хабар диҳед. Тавсияи дигар: ҳеҷ вақт баҳс накунед бо кормандони комиссарияти ҳарбӣ ё нафароне ки шуморо қапида ба мошин савор мекунанд. Ҳеҷ гоҳ баҳси зиёд накунед, гапгардонӣ накунед ба истилоҳ. Ва бисёр муҳим аст ки аз ҳуқуқҳое ки шумо ҳамчун шаҳрванд доред ёдовар шавед, аммо зиёд сари ин қонунҳоро рӯи ҳам такрор ба такрор ба онҳо нагӯед, чунки ба ҳар ҳол ҳуқуқи мора онҳо аз мо хубтар медонанд дар нохона. Дар акси ҳол эҳтимоли зарар ба саломатии шумо бештар мешавад. ба иғво дода нашавед. Вақте ки шумо дохили мошини аблава мешавед ва эҳтимол аст ки дар он дохил ҳақорату суханҳои қабеҳ зиёд мешунавед ки баъзе онҳо ба суроғи шумо аст, баъзе онҳо ба суроғи ҳамкорони худашон аст, баъзе онҳо ба роҳгузарон аст ва бисёр муҳим аст ки дар ин ҳолат оромиро нигаҳ дорем ва ба ин гуна даштномҳо яъне ки ҷавоб ҳеҷ гуна вокуниш нишон надиҳем, чунки кормандони мақомот дӯст намедоранд ки хилофи гуфтаи онҳо ягон касе ягон сухан гӯяд. Баръакси ин ҳолатро ҳамчун як саҳна қабул намоед ва ҳаловат баред. Кӯшиш кунед дар бораи чизҳои нағз фикр кунед, бо нафароне ки дар наздикии шумо шудагӣ ҳастанд суҳбат кунед, шӯхӣ кунед. Тавсияи дигар: кӯшиш кунед дипломат бошед. Вақте ки шумо кӯшиш мекунед ба онҳо фаҳмонед ки шумо одами ҷустагии онҳо нестед, талош мекунед, ин ба назари онҳо ҳамчун саркашӣ, гапгардонӣ метавонад. Барои ҳамин кӯшиш кунед ором бошед ва бо хубӣ ба нағзи ҳар фармоне ки онҳо медиҳанд хоб гӯед, кала ҷунбонед ва чунки тасмими ниҳоӣ дар бораи ин ки шумо хидмат мекунед дар шуъбаи комиссарияти ҳарбӣ гирифта мешавад. хидмат ба ватан вазифаи ҳар як шаҳрванд аст ва тибқи сарқонун ва қонунҳои ҷавонмардӣ ҳар як нафар бояд аз он гузарад. аммо кӯшиш кунед аз амалиётҳое чун аблава зарар набинед. Саломат бошед ва худро эҳтиёт кунед.